салом ай дил, салом ёрони ҷонӣ, салом ай булбули боғи ҷавонӣ. дилро ба сафои субҳ додем, ғамро ба шарори ханда куштем. ангушти ҳама ғараз шикаста, сад шукри худо ки боз муштем. аз дарёи пурмавҷу пуртуғёни муҳаббат, аз диёри сулҳу амонӣ, аз замини пурфайзу ҳосилхези диёр, аз самои беканори хушбахтӣ, аз шоми ситоразори хотираҳо ва аз субҳи пурумеду пурсафо ба якоякатон салом овардем, бинандагони азиз. бале, аз чашмасори оби зулоли ватан, аз хандаи тифлакони беғашу беғам, аз дуои неки пирони рӯзгордида, хулас аз мардуми сарбаланду сарафрози тоҷик. салому дуруду пайғом бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. пешниҳоди шумост барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. воқеан ҳам чӣ лаҳзаи хуби ҳаёт муяссарамон гардид, ки мо боз дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ба дидори ҳам бирасем. ин субҳи босафоро чашму дили гарми шумо боз ҳам рангорангу дилкаш ва зебо мегардонад. ҳар он гаҳе ки субҳ медамад ва мо аз хоби ноз бармехезем, ҳатман дар қалбҳо орзуеро ҷо додаву мепарварем. пас орзуи мо ин доштани рӯзгори хубу босаодат, саломатӣ ва хушбахтии бардавом, инчунин муваффақияту комгории шумо азизон аст. бале, субҳи имрӯзаро боз ҳам бо кулвори пур аз бахшу сюжаҳои ҷолиб барои шумо пешниҳод мекунем, бинандагони гиромӣ, ва ҳоло бо шунидани як суруди зебо ба барнома оғоз мебахшем. марҳамат. یا ای مادری غم دیده من، گلی آرزوی خود ناچیده من. یا ای مادری غم دیده من، گلی آرزوی خود ناچیده من. بس غمهای دنیا را چشیدی، عذاب‌ها را زی بحری ما کشیدی. بس غم‌های دنیا را چشیدی، عذاب‌ها را زی بحری ما کشیدی. ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر،
با ما نوشداروی راهی نجات است. خدا را شکر گویم هر شب و روز که داریم ما دری غمخوار و دلسوز. خدا را شکر گویم هر شب و روز که داریم ما دری غمخوار و دلسوز. خدا را شکر گویم هر شب و روز که داریم ما دری غمخوار و دلسوز. آیا مادر، آیا مادر، آیا مادر، آیا مادر، آیا مادر، آیا مادر، آیا نوستان فکر میکنم که هنگامی که ما برنامه صبحگاهی صفای سحر رو آغاز می‌نماییم یک بخش جالبی داریم که آن بخش رو همیشه بانوان انتظاری میکشند و میخوان تماشا کنند و این بخش البته بخش صبحانه است و بانوان میخوان که با تماشای این بخش باز از پختن یگان صبحانه آگاهی یابند و دیدی خانواده رو با کدبانوگی خود به دست دارند. بله، همکاری ما صاحبه اکرام و پیوسته کوشش می‌نماید در بخش صبحانه برنامه صبحگاهی صفای سحر طرز آماده نمودن خورش‌های گوناگون، کلچه‌قندها را نشان دهد و بیننده عزیز این صبح نیز ببینیم که همکاری ما برای شما طرز آماده کردن کدام نمود صبحانه را نشان می‌دهد. صبحتان بخیر دوستان عزیز. در این بخش برایتان طرز آماده نمایی چنین شیرینی را برای صبحانه نشان می‌دهیم. سراول 100 گرم شیر را با همراه 2 تا تخم، 1 قاشق مواد خوشبو کننده، 100 گرم شکر و 60 گرم کرخمل درونی توبه انداخته آنها را پورا لط میزنیم تا کرخمل خوب حل گردد. بعدا به درون آن 300 گرم دیگر شیر ریخته روی آتش گرم میجوشانیم. در این روند ما رو میباید تا آن را پورا آمیخته نماییم تا محلول خراب نگردد. پس از یک چند دقیقه محلول آماده گشته را گرفته به درونش 30 گرم روغن مسکه را اضافه میکنیم. روی دلخواه زر چنین شیرینی ها را یک قبط چیده رویش محلول آماده ساخته را میمالیم. باز یک قبط دیگر شیرینی را گذاشته محلول میمالیم. همین طور یک چند قبط چیده رویشان را با سلوفان قنادی محکم نموده در آن یخدان میگذاریم. 90 گرم شکلات را شکسته با آن 2 قاشق روغن رستنی میاندازیم و شکلات را روی بوق آب نموده به شیرینی میریزیم.
зӯрагӣ омода гашт. тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз ва кишвари меваҳои шаҳдбор буда, аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, пиряхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо, ҳайвоноту наботот ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру саёҳат мебошад. дар воқеъ ҳунар дар ҳамаи давру замон ҳама чиз буд, ҳам таъриху ҳам истеъдод, ҳам эҷоду билохира шиносномаи ҳар як миллат. боиси хурсандист ки гузаштагони мо ҳанӯз аз замонҳои қадим ба ҳунармандӣ шуғл доштанду дар тӯли асрҳо ҷиҳати эҷоди садҳо навъи ҳунар роҳ кушоданд. имрӯз ҳунармандон анъанаи бузурги гузаштагонро идома дода истодаанд. ҳунару ҳунармандии қадимаву таърихии мардумӣ, санъати фарҳанги пурғановатамон аз рӯҳияи бузургу эҷодкории халқамон гувоҳӣ медиҳад. маврид ба зикр аст ки баробари рушди ҳунарҳои мардумӣ сафи чеҳраҳои нави ҳунармандон зиёд мегардаду насли ҷавон бештар ба ҳунару ҳунаромӯзӣ майл мекунанд. дар ин самт саҳми мактаби расомии бачагонаи шаҳри ваҳдат басоназар аст мебошад. дар ин ҷо завқи зебоипарастии наврасонро баланд бардошта ба онҳо навъҳои гуногуни ҳунари волою гаронарзиши расомӣ омӯзонида мешавад. дар тӯли 5 соли таҳсил ҳунаромӯзони наврас аллакай аз ҳамаи нозукиҳои ҳунар воқиф гардида ҳунари расомиро аз устодон ба мерос мегиранд. имрӯз саҳни муассиса ва толорҳои хониш бо маҳсули дастранҷи хатмкунандагон оро дода шуда буд. дар чорабинии мазкур муовини раиси шаҳри ваҳдат абдураҳимзода шоира, мудири шуъбаи фарҳанг қодирзода зарина, инчунин аз донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон замира ахмедовна ва хоҷаева сарвиноз ба табрикоти хатмкунандагон омаданд ва аз ҳунари онҳо аз наздик дидан намуда ба худ маълумот гирифтанд. ҳар як хатмкунанда дар бораи маҳсули дастранҷи хеш маълумотҳои пурра ва мушаххас доданд. аз ҷониби ҳозирин зикр гардид ки он зебоие ки бо ҳунари дастӣ офарида шудааст бебаҳо арзёбӣ мегардад. аз намоиш ҳозирин ба завқ омада талабгори офаридаҳои соҳибистеъдодони наврас гардиданд. тарбияи рассомони оянда, оммависозии фаъолияти рассомӣ дар ҷумҳурӣ ва миқёси байналмилалӣ мебошад. шогирдони мо то ба имрӯз бо асарҳои гуногун мавзӯъ, гуногун жанри офаридаи худ дар баландбардории ҳисси зебоишиносии мактабиён ҳисса гузашта, бо расмҳои кашида ва офаридаи дастии худ дар намоишҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори мукофотҳо гардидаанд. пас аз тамошои бозавқи ҳунарҳои ба намоиш гузошта, хатмкунандагон дар фазои тантанавӣ бо дипломи хатм, ифтихорнома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. дастгирии волидон ва табрикоти эшон рӯҳияи хатмкунандагонро дучанд болида гардонид. дар фарҷом бори дигар ба ҳунари онҳо аҳсану офарин хонда, дар оянда барору комёбӣ ва сарбаландиро дар ин ҷодаи басо мушкилу сабрталаб вале зебою беҳамто хоҳон гардида барои бозам такмили истеъдод ва рушди ҳунарашон раҳнамоӣ намуданд. дар воқеъ тарбияи дурусти насли наврас кафолати фардои ободу дурахшони диёр аст. бигзор ҳунари дастӣ миёни дигар ҳунарҳо ба мисли алмос ҷило бидиҳаду талабгоронаш бешумор бошанд. барои офаридани як манзара ба ман лозим аст риштаҳои гуногун ва муҳраҳо. ман дар корҳои худам мехостам манзараҳои зебои ва обҳои шифобахши Тоҷикистонро тасвир намоям.
растаниҳо дар ҳаёти мо инсонҳо нақши аввалиндараҷа доранд. мо ҳамарӯза дар кору фаъолият, махсусан дар зиндагонии хиш ҳамчун ғизо аз онҳо ба таври васеъ истифода мебарем. бисёре аз одамон завқу шавқ доранд вобаста ба парвариш кардани растаниҳои гуногун. инро ба назар гирифта мо аҳли эҷоди барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар саҳифаеро бо номи парвариши растаниҳо дар барнома ҷой додем, ки бо тамошои он бинандаи мо метавонад аз нозукии парвариши растаниҳо огаҳ шавад. хуб нусратҳо, фикр мекунам ки айни замон бахш омодаи пахш аст ва бинандаро мунтазир намекунем.
صبح یکایک شما با خیر و شادی باد بینندگان گرامی. انسان همیشه کوشش میکند تا درباره شخصیت‌های بزرگ تاریخ معلومات داشته باشد. ما نیز امروز می‌خواهیم شما را با سرگذشت نابغه نوتکرار گالیلئو گالیلی آشنا سازیم. گالیلئو گالیلی 15 فوریه سال 1564 در منطقه تاسکانا در شهر پیزا تولد شده است. او از عائله اشرافزادگان بود، اما از حد زیاد ثروتمند نبود و آنها توسط تجارت خود را تامین می‌کردند. گالیلئو از همه برادرانش کلانتر بود. پدر و مادر او ماتماتیک و نوازنده بودند. با سبب وضع نامساعد اقتصادی که عائله از سر گذراند، پدر گالیلی وینچنزو مجبور بود خود را به تجارت بخشد، زیرا چیزی که واقعا زندگی او را پورا می‌کرد موسیقی بود. در اصل او آهنگساز بود و نظریه موسیقی را می‌آموخت. اثرهای نوشته او در جامعه آن زمان اعتباری معین داشتند. معلومات ابتدایی را گالیلئو در خانه خودش گرفته است. پدر و مادر او تا سن 10 سالگی گالیلی را در خانه تعلیم می‌دادند. در سال 1574 والدان گالیلئو به فلورانسیا کوچیدند. بعد از انجام تحصیل گالیلی سال 1589 به کار آموزگاری آغاز کرد. سپس در سال 1592 گالیلئو به شهر پادوا سفر کرد و پروفسور استرونومیا، مکانیکا و گئومتری دانشگاه پادوا بود که یکی از قدیمترین خانه‌های تحصیل در جهان است. وی 18 سال تا سال 1610 در آنجا معلم بود. مخصوصاً گالیلئو درس‌های معماری حربی، متماتیکا، مکانیکای عملی و استرونومیا را تعلیم می‌داد. یک چند کشفیاتی که گالیلئو بین سال‌های 1604 و 1609 انجام داده است، برایش خیلی نقش ارزنده داشتند. در سال 1606 گالیلئو ترموسکوپ را ساخت که یک واسطه اینوواسیونی بود که قادر بود به طور ابجکتیوی چین کند که چقدر گرمی و سردی در فضا وجود دارد. او اینچنین خود را با آموزش کنفرماسیون مگنیت‌ها بخشید. سال 1609 یکی از اختراعات برجسته گالیلئو به عمل آمد. این عالم فهمید که هانس لیپرشه یک استیصال کننده لنزها زاده هلند اسباب ساخته است که توسط آن ستاره‌های به چشم انسان نوعیان را فرق کردن امکان پذیر است. در نگذشته گالیلئو به ساختن تلسکوپ خود آغاز کرد و موفق هم شد که تقریباً 6 مراتب بزرگی دارد که این نسبت به تلسکوپی که لیپرشه پیشنهاد کرده بود 3 مراتب زیادتر است. اینچنین با شرافت استفاده لنزهای گوناگون تصویر تحریف نشد و راست به نظر می رسید. گالیلی تکمیل اختراعات خود را ادامه داد و تلسکوپ دیگر ساخت که توانست تصویر را تقریباً 9 مراتب وسیع‌تر کند. پس از اتمام رسیدن این نسخه وی آن را به سنت ونیزیا پیشنهاد کرد و در آنجا نمایش برپا کرد و همه را حیران کرد. پس از به اتمام رسیدن این نسخه وی آن را به سنت ونیزیا پیشنهاد نمود و در آنجا نمایش برپا شد و همه را حیران کرد. سال 1610 برای گالیلئو نیز پرثمر بود، زیرا با تلسکوپ‌های دائم و تکمیل یافته‌اش مشاهده‌های استرونومی می‌کرد. با تلسکوپ نو گالیلئو گالیلی اولین شده 4 ماهواره کلانترین یوپیتر، کراترهای روی ماه، اینچنین داغ‌ها و فضاهای زهره را مشاهده کرد. تلسکوپ اینچنین نشان داد که در کائنات باز بسیار ستاره‌های دیگر موجود شدند که در چشم انسان دیده نمی‌شدند. گالیلئو گالیلی توسط نظارت نقطه‌های آفتاب خلاصه برآورد که زمین می‌تواند در محور خود چرخ زند. کشف فضاهای زهره اولین دلیل دستگیری نظریه کاپرنیک بود که سیاره‌ها در اطراف آفتاب دور می‌زنند. گالیلی پیشگذار قانون حرکت نیوتن بود. وی به خلاصه آمد که همه جسم‌ها ناوابسته از اندازه و ماسه خود سرعت می‌گیرند. وی مفهوم حرکت را از روی سرعت توسط استفاده هواپیماهای مائل تهیه نمود. غیر از این او ایده قوه را همچون سبب حرکت انکشاف داد و معین کرد که حالت طبیعی جسم استراحت یا حرکت یگانه است. وی منبع چنین تصور کرد که جسم‌ها با تغییریابی حرکت مقاومت می‌کنند که اینورسیا نامیده می‌شود. گالیلئو گالیلی اصول نو تحقیقات را توسط اصول علمی جاری کرد و این اصول را در کشفیات مهمترین خود استفاده برد و امروز برای هر یک تجربه علمی عوض نشونده حساب می‌شود. پیش از زمان گالیلئو عالمان فکر می‌کردند که قوه سرعت را به وجود می‌آورد، چنانکه ارسطو گفت گالیلئو نشان داد که قوه شتاب را به وجود می‌آورد. گالیلی به خلاصه آمد که جسم‌ها با شتاب دائمی به سطح زمین می‌افتند و قوه وزنینی قوه دائمی است. گالیلی قطب‌نمای مخصوص گئومتری و حربی را در بین سالهای 1595 و 1598 تکمیل داد. نظامیان آن را برای چین کردن بلندی بریل استفاده کردند، در حالی که تاجران آن را برای حساب کردن قرب اسرار استفاده می‌بردند.
8 январи соли 1642 Галилео Галилей дар синни 77 солагӣ даргузашт. Хуб бинандагони азиз, ин буд чанд маълумот доир ба саргузашти мутафаккири барҷастаи физик Галилео Галилей. хуб бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар идома доранд. агар инсон дар анамин тӯли ҳаёти хеш ягон ҷонварро парвариш намояд, фикр мекунам ки назару ақидааш ба дунёи ҷонварон дигаргуна мешавад ва воқеан ҳам чи як дунёи хубу аҷоибу асрорангезе доранд ҳайвонҳо ва фикр мекунам ки офатҳои табиӣ, анамин сард шудани ҳаво ва аз гармӣ, сӯхтори ҷангалҳо ва якчанд маконҳое ки ҳайвонҳо дар онҳо зиндагӣ мекунанд боиси он мегардад ки бисёре аз ҳайвонҳо нобуд гарданд ва фикр мекунам ки дар ана ҳамин ҳолатҳо ҳангоме ки офатҳои табиӣ ба ҳайвонҳо таҳдид мекунанд, анамин кӯмаки мо инсонҳо шарт ва зарур аст. бале дуруст қайд карди Само. Як чизи дигар ногуфта намонад ки яке аз сабабҳои асосии нест гардидан ва ё камгаштани намудҳои гуногуни биологӣ, махсусан олами ҷонварон, ин аз худи одамон вобастагӣ дорад, чун инсон дар раванди аз худ кардани табиат муҳити зиндагии ҷонваронро нисбатан кам карданд. Олимон дар замони имрӯза ба хулосае омаданд ки башар ҳоло дар шохи дарахте нишастааст ки худ машғули буридани он аст. яъне аз байн бурдани намудҳои гуногуни ҳайвонот, инчунин рафтори нодуруст ба табиат метавонад ки дар оянда боиси ба вуҷуд омадани мушкилиҳои бузурги экологӣ гардад. яке аз онҳо албатта ин кам гардидан ва ё нобуд шудани намудҳои нодири ҷонварон мебошад. фикр мекунам аз гуфтаҳои ту бармеояд ки набояд инсонҳо хунукназарӣ кунанд ба дунёи ҳайвонот ва дар замони имрӯз чуноне ки инсонҳо ҷаҳонишавиро эҳсос мекунанду худро ба ҳаёти имрӯза мутобиқ мекунанд, албатта дар баробари ин бояд фикри табиат ва ҷонваронро низ бикунанду аз авҳоли онҳо бархурдор бошанд. бале дуруст аст, чун мегӯянд ки табиат монанди як китоби кушода аст ва онро бояд дуруст мутолиа кард. бинандагони гиромӣ, саҳифаи навбатии мо ном дорад ҳаёти ҷонварон. Бо ҳам тамошо мекунем. субҳ бахайр бинандагони гиромӣ, дар нашри навбатии ҳаёти ҷонварон ба шумо якчанд маълумотҳои ҷолиб доир ба ҳайвони чусту чолок гурба маълумот хоҳем дод. гурба ҳайвонҳои андозаашон майда, миёна ва калон буда хеле чолок ва сари нисбатан гирд доранд. чанголи қаднашавандаи ангуштон ба онҳо ҳангоми роҳгардӣ ба дохили халтаи махсус кашида мешавад. бинобар ин доимо тезанд ва дар вақти роҳгардӣ овоз намебароранд. гурбаҳо хеле зирак ва чусту чолок мебошанд. ҳангоми тавлид гурбачаҳои худро гирифта доимо ба ҳарсу кӯч баста ҷои зисташонро иваз мекунанд. хӯроки асосии гурбаҳо шир ба ҳисоб меравад. дар ангуштони гурбаҳо болиштакҳо ҷойгир шуданд ки онҳо садои пойро хеле кам мекунанд. дар замони ҳозира 36 намуди ин оила ба мо маълум мебошад. дар ҷумҳурии мо 6 намуди оилаи гурбашаклон ба монанди паланги туронӣ, гурбаи даштӣ, бабри барфӣ ва манул зиндагӣ мекунанд. гурбаҳо ба мисли сагҳо дӯсту рафиқи одамон ба ҳисоб мераванд. инҳо буданд якчанд маълумот доир ба ҳайвони чусту чолок гурба. дигар бахшҳои барномаи Сафои Саҳар идома доранд. бори дигар субҳатон бахайр.
айни замон ки фасли тобистон дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳукмфармо аст, мо дар ин кишвари офтобрӯя бисёре сабзавоту меваҳоро вомехӯрем ва барои оне ки аз ин неъматҳо дар фасли зимистон низ бенасиб намонем ва аз онҳо ба таври васеъ истеъмол намоем, моро мебояд ки ҳамеша барои зимистон захира намоем. вале дуруст гуфтӣ Само, як шеъри бисёр машҳури кӯдакона ҳаст, вале ҳақиқат дорад, яъне дар мавсими тобистон хӯрам ғами зимистон. Бинандагони гиромӣ, дар саҳифаи навбатии барнома мо барои шумо тарзи дуруст захира кардани ин ва он маҳсулотро барои фасли зимистон нишон медиҳем. хуб, аз бонувон хоҳиш карда мешавад ки бо диққат бошанд, чунки ин бахш бисёртар ба онҳо рабт дорад. бинандагони азиз, дар ин бахш бароятон тарзи захиранамоии ҷувориро нишон медиҳем. сараввал ҷувориҳоро аз пӯсташон ҷудо менамоем. Сипас қисматҳои нолозими ҷувориҳоро бо кор мебурем. инҷо ба мо зарфи шишагин лозим мешавад. зарфи шишагинро гирифта, ҷувориҳоро дохили он ҷо менамоем. ба дохили зарф 1 қошуқ намак ва 1 қошуқ шакар илова менамоем. ба болои маҳсулотҳо оби ҷӯшомада мерезем. ба дохили зарфе ки оби ҷӯшомада дорад, сачоқча гузошта, зарфҳоро дохили он ҷо карда, сарпӯшҳояшонро гузошта 30 дақиқа интизор мешавем. тавассути чунин асбоби махсус сарпӯшҳои зарфҳоро маҳкам менамоем. бо ҳамин тамом, ҷувориҳои дар намак хобондаи мо омода гардиданд. бинандагони азиз, ба шумо низ тавсия медиҳем ки барои зимистон аз ин дастурамал истифода намоед. табист ки барои анҷоми кадом як коре мо қувваи ҷисмонӣ ва фикрии хешро сарф менамоем ва дар ин ҳолат хастагиро дар худ эҳсос мекунем ва ҳангоме ки инсон хаста гардид, дар чеҳрааш афсурдаҳолӣ дида мешавад ва барои оне ки бинандаи азиз таби шуморо дар субҳи содиқ хуш кунем, албатта мо дар барнома саҳифае дорем. бале бинандагони гиромӣ, айни ҳол фурсати он фаро расидааст ки бо ҳам як саҳнаи ҳаҷвиро тамошо кунем. хуб, чун ҳар вақта бо ҳам тамошо мекунем ва бо ҳам механдем. Мойча, биё. Алло. Мансур ҷон, ман бо ҳарфи м 25 та калима медонам. باور نمیکنم. باور نمیکنی؟ باور نمیکنم. کنی بگو؟ من ماهیگیری ماهیرم. من ماهی شوربا میپزم. ماهی شوربای مرا منصور چشیده میشود میگوید مرا ماهی بیریان میخورد. انا دیدی؟ ماهی داشتی یگان تا؟ من خریب. خب برای کار دوستم. سلام. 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 و علیکم بر سلام. خاموش ماهی داشته ایستادم. ماهی میداری؟ ها ماهی میدارم. میفروشی ها؟ خواهم میفروشم. خواهم میپزم. چی شما ماهی میخرید؟ نگاه کن. من ناظر طبیعت. ناظر طبیعت؟ امک جان، ناظر طبیعت این کسب است؟ بله.
нозири табиат ин касб аст. нозири табиат нозири табиат на ана ин бачаҳое ки моҳӣ медоранд онҳоро дастгир карда ҷарима меситонам. инҷа шин шин инҷа шин О! инҷа ба шин. о магар моҳӣ доштан ин ҷиноят аст бале дар ҳамин моҳ ҷиноят аст. моҳиҳо тухм мегузоранд. мо онҳоро ҳифз менамоем ки зиёдтар шаванд. фаҳмидӣ? 10 сомонӣ ҷарима. 10 сомонӣ 10 сомонӣ. ман пул надорам чӣ хел ту пул надорӣ? чӣ хел надорӣ? бирор 10 сомона. ин варақчая гир. зуд аз ҳамин ҷо ба хонаатон меравӣ. мансур нозири табиат омад ба назди ту рафт хавотир нашав ҷуда. ҷарима мекунад дар ин моҳ моҳӣ доштан мумкин набудааст ту хай гапдон ку ягон чиз гӯй фиребаш деҳ о гап камӣ. ҳамин биёяд даҳанашро накушада мот карда мемонаме. Чу мойча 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 чу ана. салом. салом. моҳӣ медорӣ? ҳа моҳӣ медонам. мефурӯшӣ? хоҳам мефурӯшам хоҳам мепазам. чӣ акаҷон шумо моҳӣ мехаред? ман нозири табиат. нозири табиат? акаҷон нозири табиат чӣ кор мекунад? магар нозири табиатам касб аст? бале бачаҳое ки моҳӣ медоранд дошта ҷарима мебандад. ҷарима? чӣ магар моҳӣ қабидан ҳам ҷиноят аст? бале дар ҳамин фасл ҷиноят аст. моҳиҳо тухмгузорӣ мекунанд. мо онҳоро ҳимоя мекунем ки зиёдтар шаванд. барои ҳаминам аз ту ҷарима мегирам 10 сомонӣ. акаҷон ман вай моиқаб не. чӣ хел моиқаб? ҳанам хел ман моиқаб не. ман вай кирмагро бузанадеса. ҳа кирмагро. чӣ кирмак? кирма ки лойхора ман анақадар. ана диде ана ана кирмагро магар обӯзи донда ин ҳам ҷиноят аст? бале ҷиноят аст. чӣ хел ҷиноят? куҷояст ҷиноят? бечора тамоман урён аст. лучи модарзод ақаллан як трусича ё шортик пӯшонида обозӣ даронӣ намешавад. ту айбу шарма намедонӣ 20 сомонӣ ҷарима. 20 сомонӣ? 20 сомон ҷарима. технологияҳои нав ба хонаҳои истиқоматӣ ва ба ҳаёти миллионҳо одамон ворид гаштанд. ихтирооту навоварӣ ҳар рӯз бо суръати кайҳонӣ рушд мекунанду барои осону сода ба сомон расонидани кори мо инсонҳо хидмат мекунанд. барои пешравию ҳамқадами замон будан мо бояд ба он мутобиқ шавем. бале бинандагони гиромӣ, дар замони имрӯза мо аз техникаву технология ба таври васеъ истифода мебарем. барои огаҳӣ пайдо кардан аз навгониҳои олами техникаву технология, саҳифаи технологияи навини барномаи мо пешниҳоди шумо мегардад. Vehicle House бо чунин ном аз ҷониби ихтироъкорони Нидерландия хонаи картонӣ тарҳрезӣ, сохта ва пешниҳод гардидааст. Ин ба назар аҷиб ва ҳатто хандаовар менамояд. Ҳамин тавр не?
ин хонаи модулӣ аз якчанд қисмат иборат аст ва ҳамаи қисматҳо ба хусус девораҳои он аз 24 қабат картони сифатан хуб ва инчунин қисматҳои болоияш бошад бо лифофаҳои обногузар рӯйпӯш карда шудааст. бояд қайд намуд ки хонаи мазкур барои зисту зиндагонӣ дар ҳама фасли сол пешбинӣ гардидааст. ихтироъкорон дар қисмати дохилияш бо назардошти талабот ва хоҳиши одамон ҳамаи шароитҳоро фароҳам овардаанд. утоқи хоб, ошхона, меҳмонхона ва ҷой барои нишаст дар ҳавои тоза. хоҳишмандон метавонанд онро дар шакли ҷобаҷо нагардида ва ё аллакай хонаи тайёр фармоиш бидиҳанд. хонаро тавассути мошинҳои боркаш метавон бе ягон мушкилию мамоният аз як ҷо ба ҷои дигар бурд. вазни стандартии он 6 тонаро дар умум ташкил медиҳад. анаи навгони хоси бонувон мебошад. ҳар як кадбону мехоҳад ошхонааш бо ҳамаи таҷҳизотҳои лозима ҷиҳозонида шуда бошаду дар баробари ин ҷои зиёдро ишғол нанамояд. ихтироъкорон хоҳиши онҳоро ба назар гирифта ҷиҳоз барои ошхонаро бо номи Nexus 21 бо сохт ва тарҳи ғайриоддӣ пешниҳод намуданд. қисмати зиёди таҷҳизотҳои калонҳаҷм бадин тарз ҷой дода шудааст ба мисли тафдон, миксер, инчунин дастгоҳи қаҳватайёркунӣ ва телевизион. дар вақти зарурат бо пахши як тугмача таҷҳизотҳо боло бароварда мешаванд ва пас аз истифода ва анҷоми корҳо метавонед боз онро дар ҳолати аввала нигоҳ доред. инчунин навгонӣ дорои дастгоҳи махсуси идоракунанда мебошад ки он бештар дар вақти тамошои телевизион ва ҷобаҷо гузоштани он ба кор бурда мешавад. нусратҳо чун вақти ҷудогарида дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ба анҷом расид ва ман каме вақти холӣ доштам ва хостам ба бинандаи азизи телевизиони Баҳористон як тавсияи хуб бенависам ва фикр мекунам ин тавсия барои гузашти вақт аст ва барои ҳар як инсон шарт ва зарур аст ки ва арзишу қадри вақтро ҳамеша бидонад. бо хандаву бепарвоӣ гузашти вақтро пайхас намекунем. рӯзе саросаймавор ба коре машғул мешавему вақт тангӣ мекунад. он лаҳза ба ёдамон вақтҳои холии гузаштаву беманфиат меоянд. афсӯс мехӯрему оҳ мекашем ки чаро вақтро бефоидаву бесамар гузаронидем. аз ин рӯ дӯстони иззатманд вақтатонро чунон сипарӣ созед ки фардо аз ин лаҳзаҳои рафта ба некӣ ёд намоед. заҳмат бикашед ва роҳату манфиати амали имрӯза анҷом додаатонро фардо бубинед. барои ҳама чиз вақт ҷудо кунед. муҳаббати волидайн, сохтани дунёи орзуҳои хеш ва фурсат барои тасаввури фардои дурахшони худ. бале дуруст аст. ин лаҳза ва ин вақте ки аз мо сипарӣ мешавад дигар ҳеҷ гоҳ дар тамоми умри мо бар намегардад. муҳимтарин коре ки мо бояд анҷом диҳем ин назари накӯ доштан ба оянда аст ва барои амалӣ кардани нақшаҳо аз ин рӯз камари ҳиммат бастанд. бинандаи азиз, шумо имрӯз ҳамчун як наққоше будед ки бо меҳру муҳаббати хеш як лаҳзаи фароғатро бо мо бунёд намудед ва аз забони шоир гуфтанӣ ҳастам ки наққош аҷаб саҳнаму наққаш кардӣ, эй вақти ту хуш ки вақти мо хуш кардӣ. бинандагони гиромӣ, тӯли чанд лаҳзае бо шумо будем дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. гурӯҳи наворбардорон, коргардони барнома Само ва ман Нусратулло. анҷоми барномаи мо оғози барномаҳои дигари телевизиони Баҳористон аст. дар тӯли рӯз шумо метавонед беҳтарин барномаву гузоришҳо, филмҳои тасвириву ҳунарӣ, инчунин барномаи иттилоотӣ ва ғайраро тамошо намоед. хуб, бинандаи азиз, нигоҳи неке дошта бошед ба ояндаи хеш. ҳамеша саломат, сарбаланд, комгор ва муваффақ бимонед. бо умеди хонаободӣ ва дидори накӯи шумо то субҳи дигар, хайр.